сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва оромию тинҷии тоҷикистони соҳибистиқлол барои миллати тоҷик ва пойдории давлат аҳамияти бузурги ҳаётӣ дорад. Ин рӯйдоди тарихӣ, ки имрӯзҳо 27-солагии он дар кишвари маҳбубамон таҷлил мегардад, ба наслҳои минбаъда ҳамчун чароғи ҳидоят хизмат хоҳад кард. Ба ин муносибат дар шаҳри Турсунзода ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид, ки дар он роҳбарону фаъолон, собиқадорон ва ҷавонон иштирок намуданд. зимни баромади худ нотиқон иброз доштанд, ки маҳз ба шарофати тинҷиву осоиштагии ватан ва қабулу амалӣ гардонидани даҳҳо барномаҳои давлатӣ дар самти рушду тараққиёти соҳаҳои гуногуни мамлакат, кишвари мо дар арсаи ҷаҳонӣ обрӯи нуфузи худро баланд бардошт. ин аст, ки сокинони мамлакат дар фазои оромиву суботи сартосарӣ пайи кору амали хеш қарор дошта, баҳри пешбурди зиндагии осоиштаи худ ва ободу зебо гардонидани диёр камари ҳиммат мебанданд. дар заминаи барпо намудани сулҳу ваҳдат, ягонагиву дӯстӣ, суботу оромӣ, рукнҳои давлати соҳибихтиёрӣ, демократӣ, ҳуқуқ, бунёд дунявӣ ва иҷтимоӣ ташкил гардида, ба ташаккули ҷомеаи озоди шаҳрвандӣ, низоми ҳуқуқии адолатпеша ва оғоз намудани барномаҳои пешрафти иқтисодиву иҷтимоӣ шароити зарурӣ муҳайё карда шуд. фарҳанги сулҳ пурарзиштарин неъмат ва беҳтарин дастовардҳои халқи тоҷик, ифодагари орзуву ормон ва нияту мақсадҳои наҷиби мардуми шарифи кишвар мебошад, ки арзишҳои ҷовидонаи инсондӯстиву фарҳангпарвариро дар тӯли асрҳо пуштибонӣ кардаанд. аз ин лиҳоз ҳар як сокини мамлакатро зарур аст, ки ба қадри аҳамияти ҳаётии сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ расанд ва ин неъмати бебаҳоро баробари дастоварди бузургтарини таърихи навини кишвари азизамон, яъне истиқлолу озодӣ, чун гавҳараки чашм эҳтиёт ва ҳифз намоянд. дар фарҷом ба дастаи волейболбозони шаҳр, ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни деҳаҳои мамлакат баргузор шуда буду сазовори ҷойи сеюм гардиданд, бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҷому медалҳо сарфароз гардонида шуданд.